Салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Рибоз ТВ. Имрӯз дарвозаро зебонем нулевой дарвоза. Прямо мием қариби 3 прокот магазини 131 инҷода барои шумо. Имрӯз капринои новинка сангои аждаҳор нақшон 200 сомонӣ. Фақат новинкаошро нишон медиҳем. Ай сирхай бад нигиношам сирхай. Нигиношам сирхай сафед ай. Ай нигинош сафедтар. Неш ҳастай су касе ки фароҷиданаш мехоҳам чӣ мекунам. Мо пеш дукони апай шарофата сёмка мекардем. ҳозир наҷида бо хушифарош омадам. Иш новинкаи аҷиб буд. 200 сомон санги аждаҳорош. ҳайҷа чихеле ки шумо медонед инҷода сар мешавад бо капринои чианён доингош ҳастанд. баъд ҳаст дубайскиё ҳастанд. ҳоз ман ҳамаи чиз нишон додистам. ё доинга нақшони 150 сомон ҳаст бо 130 сомона. ҳамин зависид мекарда ай нақш ай санг задан. агар санга бисёр бизанам качествои мебизанам нақшон қиматтар мешавад. вақте ки санга кам мезанам ҳастай бо арзонтар додистам. аё нархошон сангошона кам мезанам. ҷидада нама мисол ҳозир чизое ки шумо дидестен ё сангошон хамилёне ҳаст бо сангои свароски арзон шидагия. мақулушона чӣ мо ба тамоми шаҳрҳои Россия дастафта дорем. ба тамоми ҷо дастафта дорем. метавонем ки заказ кунем. ин чизое ки шумо да маъқула метавонем гап занем. инҷа аптовия баъд ҳамаи маркаҳош ҳаста. баъд хушро чиндагиан ҳам дуконда. намарамадини чӣ чотка ҳамаи дилош маълум аст. нақшон 150 сомон дизайнерш. намечуд ки чизои новинкае ки барои шумо тайёр кардагием. идам чихеле ки ман гуфта будам 1000 намуд ҳаста. агар намедонӣ кадомша навор бигирӣ. касе ки мисол омадан наметавонам марамад заказ кунам. мо дастафта мекунем шумода. барои фақат шумо хушу внимательно чикунем. ида сангои тети ҳам ҳастай. ва нахели дизайнерскишам ҳастай. касе каналда обуна нест марҳамат обуна шава. касе обуна шудагия я лайк мона. навора ба дигаро падилиса кунед. касе ки метавонам омада айн бозор айнам дукон харидорӣ кунем. беҳад дукони навзай. ҳамаам чизош новинкаи тез чизосон алиш мешава. чизои нағз меодам. марҳамат якам марҳамат чизошона бинед. инаё барои духтаракое ки нежни мепӯшанд ина барои ина боқи сарбаланду обод бошем. худоҳофиз.